ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. имрӯз шуморо боз бо як канали бонӯи тоҷики худмон ки наворҳояшон ҳамаш айватан аст пешкаши шумо мекунам. ин хоҳаракмон каналшона нав шудагианд, беҳад пухтупазҳои фасон доранд. дӯстони азиз, ҳатман дароем ба канали хоҳарҷон обуна шавен. аз ману шумо ҳеҷ чиз намеравад, лекин дили хоҳарҷон хурсанд мешавад барое ки каналшона нав шудагианд. наворҳои ин хоҳарҷон ай худи душанбеай. дӯстони азиз, хоҳарҷон соҳиби ду фарзанди нозанин, ду духтарчаи нозанин, оиладор. умедворам ки канали ин хоҳарҷон ба ҳамаи шумо бонувон писанд меояд. апау хайрои меҳрубон, ҳатман дароин обуна шавен, савоб мегирен барое ки хоҳарҷони мо учашон ай дунё гузаштагианд. хай ҳар дастгирии ману шумо ба ҳамин хоҳарҷон ёрдам мешавад. апау хайрои меҳрубон, ин хоҳараки мо апау хоҳар надорад, биен ҳамчу хоҳар хоҳарҷона қабул мекунем. канали хоҳарҷона дастгирӣ мекунем, аз ману шумо ҳеҷ чиз намеравад, савоб мешавам. силкаи канали хоҳарҷона ман дар якум комментария, чун ҳар вақта закрепит карда мемонам. дӯстони азиз, канали хоҳарҷона дастгирӣ кунен ва аз номи канали мо саломи гарми ҷӯшон расонед. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيقي النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلت. барои бегаҳ монаа хостум камтарак казонкабоб тайёр кунам ва хостум шуморо ҳамраҳи худам бигирам, барое ки ман ягон бор айсари хӯрокпазӣ то охирша нишон додагӣ нестам. ҳоли бо саволҳое мешавад ки барои чӣ хӯрока бисёр мепазен. дар инҷа бо бегаҳ мехӯрем ва насиб кардагӣ боша як контейнери дига ба шавҳарам мевардорам, ҷои корашон мебаранд. дӯстони азиз, насиб кардагӣ боша, иншааллоҳ соғ саломат айхомон бихезем. дӯстони азиз, пага ман духтар мерам, духтар дар соати 2 да запис кардагиам. дар ҳаққи ман дуогӯ бошен. дӯстони азиз, бояд ман баъд аз як моҳӣ ки ай балница буромадам духтар мерафтам. хай мо тоҷико ҳамин хелем ку хай шид тамом тоза шид, ана гудак ғалтид, хай дига духтар да эҳтиёҷ надорем гуфта барои саломати худмон намерем. як ташина ман худам нарафтам. ина ҳозир акун хай 2 моҳай намедонам, мазам нестай. рости гап ана бисёр гап задаям наметонам, барое ки ҳамин штавиткам чи хеле ки ғамам додаистай, калон шидай ба фикрам. какрас 6 моҳ шид ай узӣ кардагим. ана эндокринолог гуфта буд ки узӣ мекунӣ, баъд пешомада запис мекунӣ гуфтагӣ буд. хай ҳоли мерем узишам бо запис кунем, агар бо жиддат кардан дар кора. хай яке нашид платни мегзарам. ҳамин урӯзҳоро як феъл шонмада беҳад маъқулай ки 6 моҳ да як бор полни ай духтар мегзарам.
саломатишонам месанҷанд, масалан ки ягон касал ҳастем нестем. барои ҳамин ӯ худшона хушрӯ нигоҳ мекунанд. мо бошем тамоман аҳамият наметем. рости гап 3 сол шидагиай як бор ман ай духтур гузаштаги вақтам ана 2 сол пеш буд. ҳаваям барои РВП супоридан ай духтур гузаштагӣ будам. баъд дуюм бора балница дағалтидам. ҳамуҷодам хай гинекология дафхо рафтагим. мисол хай ана штавитка даже ман нақл накардам. авай духтурода ки ам хеле дар қиртиқам гӯшти зиёдӣ дорам. палата будаги духтурода нақл карда будам ва ё гуфтанд ки ҳамин қиртиқида будаги гӯшти зиёдӣ вай намемонад ки гудаки ту инкишоф ёба. ҳам хе гуфта буданд ростӣ. ва гуфтам кошки ҳамин духтурора мегуфтам. хай ҳеҷ гап не, дар насибам ҳам хе будааст. пага мерам духтурда насиб иншааллоҳ мефаҳмонам ҳамаша. баъд худаш ҳамаи анализода спор гуфта направление метия. баъд оста оста ҳавай чиёма месупорам, анализои ҳамаша месупорам. хай бо насиб кардагӣ бошад дар наворҳои оянда мегум чӣ гуфтанд. фақат ки дар ҳаққам дуогӯ бошен апа хоҳарои меҳрубон ки анализом ҳамаш назм бироям. گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد. گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد. گفتم چمنم سینه علویستان شد. گفتم چمنم سینه علویستان شد. گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد. گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد. گفتم چمنم سینه علویستان شد. گفتم چمنم سینه علویستان شد. گفتم که کنم حکایتی قسمت خویش. گفتم که کنم حکایتی قسمت خویش. گپ در دهنم سوخت زبان بریان شد. گپ در دهنم سوخت زبان بریان شد. دنیا دنیا دنیای بی وفاست. دلها دلهای پر جفاست.